дуруд мегӯем ба шумо бинандагони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Нашри навбатии барномаи таҳлилии Бозрас аст манзуратон. Ёдовар мешавем ки барномаи мазкур вокуниши барномаи таҳлилии Бозрас аст ки шоми 29 августи соли равон тариқи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз шаҳри Ваҳдат пахш гардида буд. ҳоло бошад биёед аз рафти корҳои бартарафсозии камбудиҳои ҷойдошта дар шаҳри Ваҳдат аз наздик шинос мешавем. моро ҳамроҳ бошед. ёдовар мешавем ки шоми 29 августи соли равон тариқи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ нашри нахустини барномаи таҳлилии Бозрас пахш гардида буд ки дар он як қатор камбудиҳои ҷойдошта дар иншооти хизматрасони соҳаи сайёҳӣ, тозагии муҳит, тартиботи нақлиёт ва ободониву созандагиҳо дар шаҳри Ваҳдат ошкор гардида буданд. пас аз як ҳафтаи пахши барномаи мазкур мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ваҳдат ҷиҳати бартарафсозии камбудиҳои ҷойдошта ба масъулини сохторҳои дахлдор супоришҳои зарурӣ дода ба унвони барномаи таҳлилии Бозрас вокуниш ирсол намуданд. тавре дар рафти рейди навбатии муштарак ҳамроҳ бо намояндагон аз шуъбаи ҳифзи муҳити зист, бахши сайёҳӣ, танзими нақлиёт ва фарҳанги шаҳри Ваҳдат бармеояд, вазъияти шафати роҳу пулҳо, боғи марказӣ, сохтмони меҳмонхона, тарабхона, чойхона ва таваққуфгоҳ дар маркази шаҳр нисбатан беҳтар гардида, корҳои бартарафсозӣ дар ин самт бомаром идома доранд. баръакси наворҳои барномаи гузаштаи Бозрас ҳоло дохили ҷӯйбор ва шафати роҳ тозаю озода шуда қисме аз кӯчаҳо ва гардишгоҳи марказии шаҳр бо гулҳои рангоранг оро дода шуда, корҳои сабзкориву кабудизоркунӣ идома доранд. инак масъулини сохторҳои дахлдор ва роҳбарияти шаҳр масъулияти худро барои татбиқи амалии стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 баръало эҳсос намуда, фаъолияти худро дар ин самт боз ҳам ҷоннок намуданд. мо ба тарафи боғи марказии шаҳри Ваҳдат раҳсипор шудем. рости аллакай аз дур он анбӯҳи харидору фурӯшандаҳое ки рӯзи сабти барномаи аввал ба зур аз миёнашон гузашта дохили боғ шуда будем, нишоне набуд. тавре маълумгардӣ чунин аҳволи онрӯзаи назди даромадгоҳи боғи марказӣ бо сабаби маъракаи оғози соли нави таҳсил будаасту инак тибқи супоришҳои роҳбарияти шаҳр минбаъд даромадгоҳи боғи марказӣ ва тартиботи бозори марказӣ доимо зери назорат гирифта мешавад. вобаста ба бартарафсозӣ ва тармиму таҷдиди гардишгоҳи роҳи мошингарди назди боғи марказӣ бошад, аллакай чораҳои зарурӣ андешида шуда истодааст ва бояд дар рӯзҳои наздиктарин таъмири роҳ амалӣ карда шавад. бинои тарабхона, чойхонаи сада ки дар рӯзи сабтамон ба мо якчанд нафар сокинон ва худи кормандони ҳукумат ҳамчун меҳмонхонаи яквақтҳо фаъолият мекарда нишон дода буданд, тибқи маълумоти бахши сайёҳии шаҳр ягон вақте чун меҳмонхона хизмат намерасондааасту ба мо саҳван ин биноро нишон доданд. чуноне маълум шуд, чандин сол қабл дар шафати ҳамин бино меҳмонхона фаъолият мекарду фарсуда шуда буд ва ҳоло бошад дар ҷои бинои кӯҳнаю фарсудаи меҳмонхонаи шаҳрӣ ду бинои истиқоматии баландошона қомат афрохтааст. тибқи нақшаи меъмории биноҳои мазкур дар ошёнаи якуми яке ҷойгирнамоии маркази савдо ва дар ошёнаи якуми дигаре ҷойгирнамоии меҳмонхонаи замонавӣ пешбинӣ гардидааст. ин сохтмон иборат аз 10 ошёна мебошад. мувофиқи нақша дар ошёнаи якум меҳмонхона ҷойгир карда мешавад. то охири соли 2024 бинои мазкур сохта бо истифода бурда мешавад. айни ҳол дар бинои мазкур корҳои сохтмонӣ идома дорад. замони ворид шудан ба боғи марказии шаҳри Ваҳдат ростӣ аз он боғи 3 ҳафта пештар дидаамон нишоне намонда буд. ҳоло кӯчаю роҳравҳои боғи марказӣ ва шафати аттраксиону дохили ҷӯйборҳо тозаю озода буданд. айни замон дар боғ ҳашари дастаҷамъии кормандони шуъбаи фарҳанги шаҳр ки боғи марказӣ ба тобиати бахши фарҳанг ворид мешавад ташкил гардидааст. қисме ба рӯбучин, қисми дигар ба тоза кардани партобҳои дохили ҷӯйбор ва ба баровардани партоб аз дохили боғ машғул буданд. баъд аз наворе ки аз тарафи барномаи Бозрас аз дар боғи марказии фарҳангӣ фароғатӣ ба номи Исмоили Сомонӣ шаҳри Ваҳдат ба навор гирифта шуд, мо кормандони шуъбаи фарҳанг як қатор корҳои тозагию озодкорӣ дар ҳудуди боғи фарҳангию фароғатиро
ба итмом расондем ва бояд қайд намуд ки тибқи нақша чорабиниҳои шӯъбаи фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ваҳдат мо барои бахшида ба 32-солагии ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мо аксияи шаҳри сабзро гузаронда истодаем ва ҳамарӯза дар боғи фарҳангию фароғатии шаҳр корҳои ободкорӣ, корҳои созандагӣ рафта истодааст. Бояд қайд намоям ки дар боғи фарҳангию фароғатии шаҳри Ваҳдат 32 нафар соҳибкорон фаъолият намуда истодаанд ки бахшида ба 32-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мо тавонистем ки бо ҷалби соҳибкорони ватанӣ боғро аз таъмири ҷорӣ бароварда тавонем. Аз тарафи соҳибкорони ватанӣ 7 адад арғунчакҳои замонавӣ насб карда шуд ва айни замон ҳудуди боғ боз ҳам сафолатпӯш карда шуда истодааст. ҷойҳои қисматҳое ки барои сабзкорию кабудизоркунӣ ниёз дорад, ҳама инҳо аз тарафи масъулини шӯъбаи фарҳанг кабудизор карда шудаанд. баръакси ҳолати пештара ҳоло дар гӯшаи канори боғ қуттиҳои партоб насб гардиданд, лек ҳамоно шумораашон кам асту дар назар аст қуттиҳои нави партоб ва зарфҳои махсуси ҷамъоварии он аз тарафи шӯъбаи фарҳанг ва ҳифзи муҳити зисти шаҳр дар ҳудуди боғ гузошта шаванд. бешак ин иқдоми хубе мебуд барои тозагӣ ва солимии мардуми якгӯшаи диёр. вобаста ба ин зарур аст ки ҳар як сайёҳи хориҷӣ ки аз дохили шаҳре чун Ваҳдат гузар мекунад ба масъулияти масъулин баҳои баланд дода фаъолияти онҳоро аз ҳар ҷиҳат пурсамар шуморад. мардуми тоҷик ҳамчун миллати дорои фарҳанги ғанӣ, шахсиятҳои барҷастаи таърихӣ ва сарзамини беназир танҳо он вақт назди меҳмонону сайёҳон арзиш пайдо мекунад ки мо аз он бо фаъолияти созандаву дурбинонаамон дифоъ кунем. тибқи анамунаворе ки тариқи телевизион ва дар барномаи Бозрас нашр гардида буд, бояд қайд намоям ки дар айни наворгирӣ боғ корҳои омодагиро ба ҷашни 32-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон омодагӣ рафта истода буд. навори дигаре ки аз тарафи ҳамин барнома навор гардида буд аз ҳудуди боғ, он ҷои партовгоҳе ки навор гардида буд он ба ҳудуди боғи фарҳангию боғи марказӣ дахлдор намебошад, зеро ки он ҳудуди берун аз боғ аст ва аз соҳибкоре ҳаст ки бояд дар ҷои анамун ҷои навор гирифта шуда тибқи нақша чорабиниҳо бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохтумони аквапарк бояд оғоз гардад ки дар арафаи оғозшавии сохтумон мебошад. воқеан тавре маълум мегардад қисме аз ҳудуди боғи марказӣ тибқи қарори раиси шаҳри Ваҳдат ба тобиати соҳибкорони маҳаллӣ ворид гардида айни замон дар арафаи оғози сохтмонҳо қарор доранд. мувофиқ ба қарори раиси шаҳри Ваҳдат дар шафати дарёи Кофарниҳон бунёди аквапарки замонавӣ, маҷмӯаи солимгардонӣ, чойхона ва инчунин якчанд иншооти хизматрасони дигар ба нақша гирифта шудааст. барои ҷалби зиёдтари истироҳаткунандагон мо кӯшиш намуда истодаем тамоми шароитҳоро фароҳам оварда тавонем. дар мавсими боғе ки аз моҳи март то моҳи октябр оғоз мегардад, дар боғи фарҳангию фароғатии шаҳри Ваҳдат корҳои таъмирӣ ба роҳ монда шуда масъулини шӯъбаи фарҳанг кӯшиш намуда истодааст ки боғи марказии шаҳри Ваҳдатро ба яке аз боғҳои намунавии ҷумҳурии Тоҷикистон табдил диҳем. дар нақша гирифта шудааст ки дар ҳудуди боғ чойхона барои аҳолии шаҳри Ваҳдат сохтумон гардад. тибқи қарори раиси шаҳр мо дар ҳудуди боғ ба нақша гирифтагием бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон маҷмӯаи варзишӣ барои ҷавонону занон дар ошёнаи аввал, барои ҷавонон дар ошёнаи дуюм, маркази солимгардонӣ барои занон аллакай дар ҳолати оғози сохтумон аст. то ҷашни 35-солагии истиқлолият мо ба истифода хоҳем дод.
дар барномаи гузаштаи Бозрас инчунин аз вазъи баду пур аз партоби соҳили дарёи Кофарниҳон низ изҳори нигаронӣ карда шуда буд. пас аз нашри барнома баҳри бартарафсозӣ ва кашонидани партоб ба партобгоҳҳои берун аз шаҳрӣ, ҳашарҳои дастаҷамъӣ ва аксияҳои тозагӣ гузаронида шуда қисми зиёди соҳили дарёи Кофарниҳон аз ғарами партоб тоза гардид. ҳамоно дар самти тозагии соҳили дарёи Кофарниҳон зарур аст ки чорабиниҳои фарогиртар гузаронида шавад, зеро об ва масъалаҳои вобаста ба он яке аз самтҳои асосии стратегӣ ва иқдомҳои сатҳи ҷаҳонӣ ба ҳисоб рафта, покизагии он пеш аз ҳама вазифаи инсонии ҳар як фарди дурандеш аст. мушкилоти дигаре ки дар шаҳри ваҳдат аз тарафи рейди муштараки барномаи таҳлилии Бозрас ошкор гардида буд, ин ниҳоят кам будани таваққуфгоҳҳо мебошад. дар ҳудуди шаҳри ваҳдат тавре маълум мешавад, сохтмони терминали бузурги Ёқут идома дорад. мувофиқи нақша дар қисмати поёни он бозори марказии шаҳр аз макони ҳозираш кушонида ба ин ҷо оварда шуда, қисмати болоӣ бошад барои таваққуфгоҳ пешбинӣ гардидааст. давоми 3 ҳафтаи баъди пахш гардидани барномаи таҳлилии Бозрас дар ҳудуди шаҳри ваҳдат як таваққуфгоҳ дар назди беморхонаи марказӣ ки аксаран дар роҳи асосӣ аз наздаш мегузашта, мушкилоти танбашавии роҳ ба вуҷуд меомад, ҳудуди муайян барои таваққуфгоҳ ҷудо гардида, гирдаш панҷара гирифта шуд. дар назар аст ки рӯзҳои наздик ҳудуди таваққуфгоҳ мумфарш гардида, дарвоза, аломатҳо ва хатҳои ишоравӣ гузошта мешаванд. дар давоми 3 ҳафтаи охир дар шаҳри ваҳдат барои ба танзим даромадани воситаи нақлиёт таваққуфгоҳ дар назди беморхона кушода шуд ки зиёда аз 100 воситаи нақлиёт ҷойгир мешавад. боз дар маркази шаҳри ваҳдат терминали калонтарини ки Ёқут сохтмонаш давом дода истода барои ба воситаи нақлиёти хатсайро ҷойгир кардан сохтмони таваққуфгоҳ давом дорад. дар ин ҷо зиёда аз 500 воситаи нақлиёт ҷойгир карда мешавад. айни замон дар шаҳри ваҳдат ба ҳисоби мона аз 20 000 воситаи нақлиёт ба қайд гирифта шудааст. мо нозирони танзими нақлиёти шаҳри ваҳдат бо якҷоягӣ бо ҳамкорӣ бо бедаҳии шаҳри ваҳдат кӯшиш ба хайр мекунем ки воситаи нақлиёт ки аз дохили шаҳри ваҳдат мегузаранд бе ягон монеа ҳаракати худро давом диҳанд. пас аз ин мо барои аз наздик шинос шудан бо корҳои сохтмонии меҳмонхонаи дуюми шаҳрӣ ба маҷмӯаи Диёр омадем ки дар шафати шоҳроҳи ваҳдат Душанбе қомат афрохтааст. бинои маҷмӯа аз 3 ошона иборат буда, дар ошонаи аввал чойхона, дар ошонаи дуюм тарабхона ва дар ошонаи сеюм меҳмонхона ҷойгир карда шудааст. айни замон корҳои асосии сохтмонӣ ба анҷом расида, дар назар аст ки то охири сол пас аз ороишоти дохиливу берунии маҷмӯа мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад. дар қабати сеюми бино ки дар он меҳмонхона ҷойгир аст, аллакай пурра корҳои ороишотиву ҷобаҷонамоии ҷиҳозҳо ба анҷом расонида шудааст. меҳмонхонаи мазкур аз қабулгоҳ ва 7 ҳуҷраи замонавӣ иборат буда, дар як вақт метавонад ба 16 нафар хизмат расонад. яке аз иншоотҳои дигари фароғатӣ ва сайёҳие ки ҳамчунон 1 километр дуртар аз маркази шаҳр дар шафати шоҳроҳи ваҳдат Душанбе ҷойгир аст, тарабхонаи Шафранг мебошад ки хеле замонавӣ бунёд гардида, барои баргузории иду маросимҳои сатҳи гуногун пешбинӣ гардидааст. мувофиқ ба маълумотҳои омории бахши сайёҳии маҷмӯан, дар шаҳри ваҳдат 55 адад чойхонаву ошхона ва тарабхонаҳо мавҷуд мебошанд ки пас аз ба истифода додани маҷмӯаи Диёр ин шумора ба 57 адад хоҳад расид.
мақомот иҷрои ҳукумати давлати шаҳри Ваҳдат дар якҷоягӣ бо соҳибкорон ҷиҳати рушди сояи сайёҳӣ дар шаҳри Ваҳдат, ҷиҳати бунёди инфраструктураи сайёҳӣ аз ҷумла истироҳатгоҳу, осоишгоҳҳо ва меҳмонхонаю тарабхонаву чойхона диққати ҷиддӣ зоҳир намуда, корро дар ин самт ҷонок намуда истоданд. мавриди зикр аст ки мувофиқи маълумоти омурӣ дар шаҳри Ваҳдат 15 меҳмонхона, 55 тарабхона, ошхона, чойхона, хуб 5 осоишгоҳ фаъолият карда истоданд. дар маркази шаҳри Ваҳдат сохтумони 2 меҳмонхона ба нақша гирифта шудааст ки айни ҳол яке аз онҳо сохтумонаш дар афари анҷомӣ аст ва сохтумони дигараш чуноне ки шумо шоҳид гаштед дар бинои бисёрошона ки дар бинои якумаш меҳмонхона ба нақша гирифтааст аллакай сохта истоданд. яке аз минтақаҳои истироҳативу фароғатӣ ва сайёҳии дохили шаҳрӣ ин маҷмаи кӯли роҳатӣ мебошад ки ҳамасола дар мавсими гармо фаъолият мекунад. ин маҷмаъ дар баробари кӯл инчунин дорои инфраструктураи зарурӣ барои истироҳату фароғати сокинону меҳмонон ва таваққуфгоҳ мебошад. ороишоти дохили маҷмаъ хеле ҷолибу муассир буда меҳмонон имкон доранд ки шахсан аз оби кӯл моҳӣ дошта дар ошхонаи маҷмаъ ба таъби худашон пухта аз истеъмолаш ҳаловат баранд. шаҳри Ваҳдат дорои имкониятҳои бузург барои сайёҳати пиёдагардӣ, экологӣ, кӯҳнавардӣ, аграрӣ, оби қайиқронӣ, ҳавонавардӣ, спелеологӣ, лижаронӣ, зиёратӣ, табобатӣ, шикорӣ ва боз чандин намудҳои ҷолиби сайёҳӣ мебошад ки ҷиҳати ҷалби сайёҳон ба Тоҷикистон нақши бузург дорад. воқеан ҳам табиати биҳиштосои ватанамон имконият медиҳад ки бо яккаме фароҳамсозии шароити созгор якдиёри афсонавиеро барои меҳмонону сайёҳон ба вуҷуд овард ки дар рӯи олам беназир бошад. аз ин рӯ зарур аст ки бо роҳи садоқат ва умед ба фардои дурахшон баҳри ободию созандагии якгӯшаи диёр камари ҳиммат бандем. ин ҷо бинандагони азиз мерасем ба поёни нашри навбатии барномаи таҳлилии Бозрас аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. бо умеди саломатию сарбаландӣ ва саодатмандии шумо бинандагони азиз, то барномаҳои оянда, хайр.